ака бугум ё Ҳафизулло бугум чӣ хел твай кунам? барои худат чӣ хеле гавдият бугу. Мана вай надора, аҳамият надора. Тамом. Мерем азра. Мисли барномаи худат. Аввал разминка, баъд суҳбат. Мешавад. Ман суҳбатро қатъ мекунам агар бе ягон агар меравад, қатъ намекунам. хатои ҷомеа ин аст ки кам мехонем. Шояд. хона мехарам барои он ки оилаамро иҷора барорам. ҳамсарам намедонад ки ман баъди кор бо кор мекунам. фарзанди ман ҳеҷ гоҳ фарзанди ман ҳеҷ гоҳ ман ник намедонам рост гап. На якин фарзанд ма 1 солаву 4 моҳа ҳозир дар тараддудем ки садикш биётем. Лекин намедонам. Иша нафаҳмидам. одамон хуб мешаванд вақте ки барои мо хуб мекунам. онҳои ҳарфе гуфтанӣ доранд ки кам гап мезанам. баъди ин суҳбат бо ягон суҳбати дига мекунам. касе ки ин наворо дид бояд ака ютуб меравад бояд лайк монадам. ташаккур Ҳафизулло ки суҳбати саломат даъвати моро пазируфтӣ ва умедворам ки як суҳбати хуб хоҳем дошт самти мо ин тараф. ва суоли аввал ин аст ки Ҳафизулло гуфтӣ ки бо мане ки аз журналистика чанд вақти охир дорам чӣ суҳбат мекунем? ман воқеатро аз газетаву саҳифаи телеграмият мехонам. онҳо маводи журналистӣ нестанд? қисса ин хел аст ки то соли 2023 охирош ман ба расонаҳо ҳамкорӣ доштам, менавиштам, бисёр менавиштам. ва аз охири 2023 инҷониб масалан қариб 6 моҳ мешавад ман дар як ширкат дизайнерам. яъне расман дигар кори журналистӣ намекунам. оне ки яке дар фараж менависам ё ки дар пай ин маънои журналист будан надорад. маъное дорад ки ҳамун касалӣ ҳозирам ҳаст. яъне аз ҳамин ман халос шудан мехоҳам ҳозир, лекин нашидаи суҳбат. яъне ҳамун ворда бояд ман бикушам кам. не ки агар ман даъво дига надорам. даъво надоред? яъне ҳар нафаре ки дар расонаҳо кор мекунад ҳамон нафар журналист дониста мешавад? оне ки мушкилии мардума дар блоги худаш гап мезанад, оне ки дар саҳифаи худаш як мушкилиро як назараша пешниҳод мекунад, вай журналист нест? вай блогер аст. журналист тибқи назария ҳамоне ки мо хондем нафаре аст ки тибқи шартнома ё ин ки тариқи ҳамкорӣ ҳамхел дар ягон расона кор мекунад. яъне ҳам диплом дорад, ҳам дар ягон ҷузъи вао ё радио ё телевизион ё газета кор мекунад. оне ки аз ин ҷависта дар телеграм каналаш якта ҳикоя мепартояд, вай журналист аст. яъне ин нигоҳи ман. имрӯз рӯзи озодии баёни матбуоти ҷаҳон аст ва саволам ҳамин ки барои чӣ ту мехоҳӣ аз ин беморӣ халос шавӣ? ин беморӣ талба нашаванда аст. дору дар кор барои ин. доруш ман намедонам чӣ аст. ман ягон вақт ман зиндонӣ ё ки ғулом ҳис накардам, лекин озоди баъд набудам. озоди баъд ман худам маҳдуд озод мекунам. аз чӣ? озод аз ҳама чиз. яъне дар ҳама кор ман худам маҳдуд мекунам. баъзан вақт агар ҳозир ин раҳ дамо рафтесем ман мехоҳам ки фақат даҳми як сафола кӯбрам, дета нагзарам да. ман намедонам дига, шояд ҳамин бошад. ин аз куҷо пайдо шудаги аст? хеле аҳамият ин додӣ? азалӣ аст, аз ҳамун намедонам кай пайдо шудаги аст. ман худам мешиносам ҳамин чиз ҳаст. не ки шапид бором. аз як касб ба касби дигар гузаштани инсонҳоро чӣ сабаб аст? ман ба ҳамун сухане розӣ ҳастам ки ман намедонам аз ки аст. ҳар инсон бояд дар тӯли умри худ бояд 3 бор касбашро иваз кунад. ва ин касб ивазкунӣ ба хотире мешавад ки дар ҳамун соҳае ки фаъолият мекунад шояд аз ӯ зуртарҳо баромаданд. дигар рақобат кардан наметавонад. ба хотире мешавад ки дигар ҳамун касб барош шавқовар нест ва ба хотире мешавад ки ҳамун касб хатар дорад аллакай.
ҳозир журналистика барои ту кадомеш аст? шавқовар нест дигар. Ман хатарро ҳис накардам ягон вақт. барои ки ман ҳам дар расонаҳои давлатӣ кор кардам, ҳам дар хусусӣ. Ягон вақт ман на сензура ҳис кардам, на хатар. Ҳамаш садфоиз. мегзарем. ҳамин фақат дар касби ману ту ва ҳунармандон доштани хонаву мошин барои пешрафт он кӯмак мекунад ё дар ҳама касбҳо? дар ҳамаи касбҳо. акнун мову ҳунармандон зиёдтар мегӯем, барое ки дарди мо аст дигар. барое ки медонем ки ҳамин дарда бо дигарро ҳам дорад. биёед ҳама дардоро якҷо карда баъд мегӯем ва хоҳ нохоҳ вақте ки худмон ҳамон дарда дошта бошем, ин зиёдтар хушрӯтар мебарояда. масалан агар ба нафари дардори дигар хуб мерасад. яъне мо ҳамона хубтар ҳис мекунем. ҳамин хел гӯем фикр мешавам. ҳамин касби мо он қадар касби нест ки соҳиби ин чизо шавем ё ки мушкил дар худамон аст? мушкил дар худамон аст. барое ки роҳҳое шояд бошад, акнун мо наёфтем. шояд бошад ки ба журналистӣ ҳам тавонем пули хуб кор кунем. аммо мо наёфтем. ҳоло барои харидани хона чӣ қадар маблағи дигар монад? барои харидани хона ҳамон қадар маблағе мондааст ки ҳамон хона чанд сом аст? ҳали ҷамъ намекунӣ? Не. Пасандоз надорӣ? яъне ҳозир намешавад. ҳамин қадар соле ки кор мекунӣ нашед ҷамъ карда, пасандоз карда? маош ва бозору хизматрасониҳо дар пойтахт аз мада худо ба фикрам хубтар медонем чӣ аст. ва ман фикр мекунам на танҳо ман, аксарият ҳозир ҳамон хел баробар мешавад. беқарз гаштан худаш медонед, худ асоси қаҳрамонӣ аст. ҳозир қарздор ҳаст ё не? Не, шукр не. яъне толи қаҳрамони дигар? ҳамон хел. дӯстонат гуфтанд ки ту таксӣ кор мекунӣ. ин аз ҳамон қисса аст ё ки воқеан ҳам таксӣ кор мекунӣ? як рубрикаи нав буд. мо хостем аз 2024 дар фараш ҳамина роҳандозӣ кунем. таксӣ. яъне мушкилиҳоро аз чашми як таксӣ бигирем. мутаассифона ман танбалӣ кардам, нашидам ин кор. лекин ман ҳатто шаҳодатномаи ронандагӣ надорам. таксиам бисёр кам мешинам, автобус қатъи мекунам. як иқтибос аз худам. агар 20 сол пеш журналистони акнун 50-солаи мо соҳиби газета буданду хеле маъруф, ҳоло насли мо дар 30-солагӣ дар журналистика ҳадди ақал як ситора надорад. расона як тараф, журналисти ҷавони рубрикаи доимӣ доштаро ёфтан мушкил аст. суол: чаро? ҳамин чароро ман бисёр мехостам бидонам аз ягон кас. нагуфтан устодо? нагуфтан. ман дар онҷо ма дар ҷо наиштагиам. барои зодрӯзи суроби ховарӣ. акай хуршед, акай хуршед 32 сола шидан. ҳозир муовини сармуҳаррири як газетаам. ман барои чӣ дилам ба аз худам мо калонҳо акаҳо месӯзад, барое ки мо ки ҳичи нашидем, не ки ба ёрам нашидем мутаассифона. барое ки вақте ки ман қатӣ раҷаби мирзо суҳбат доштам, гуфт ман рӯзи нава тӯҳфаи худам барои худам дар 30-солагиам буд. яъне онҳо дар ҳақиқат ситора буданд, онҳо газет доштанд, онҳо рубрика як тараф. ман гуфтам расона дорам, аммо мо ҳичи надорем ҳозир. ман вақте ки ҳамонро навиштам, ман фикр кардам ки ёфтан мумкин ки ҳозир рубрикаи доимӣ дорам ва мебарам. намедонам, шояд бошад, ки ман наёфтам. яъне ман ҳатто худатам? Не, ман надорам. иваз карда мисли дигар. ман дар ҷавонони Тоҷикистон як вақт доштам, як рубрикаи доимӣ буд. дар фараж фақат калонка менавишт? дар фаражам як сол як аз дида ва шунида як чиз буд. яъне ҳозир нест, ҳозир нест. ман намедонам, мумкин бо ин тарбияи устодо буданд ё ки мо дар инҷа чӣ хатогиеро кардем ки дигар дар миёни журналистои ҳамсини соли худамон истора надорем? ягон вақт ба тарбияи вобаста нест, барое ки ман 6 сол факултати журналистикаи донишгоҳи миллӣ хондам. дар роҳрав кае ки медидам устод қироншоҳ шарифзодаро мегуфт чизи нав навиштӣ. устод ҷовид нуқӣ ман ҳамин гунаам. устодо зиёдам.
یعنی نفرای بیادی من میگن که همونا فقط من میپرسیدن که شما چی نوشتی. حتی استاد شریفزاده خیرانشاه در زیاده از 100 مصاحبه من مصاحب یافتگیان برای من. یعنی یگان ربط ندارد به استادا، این عیب ما است. ما در یک جا میترسیم، در یک جا کم دانش داریم، در یک جا دیگه کم میخواهیم بگیم، در یک جا تنبلی میکنیم و همین خیلی میماند که 30 ساله میشیم هیچی نداریم. از کار و پیکارت گیریم در چند سالی که من تو رو میشناسم جایهای کارت زیاد ایواز شدن. البته سببش هم میگویی؟ سبب در من است. ما رسما در جوانان تاجیکستان، در خورپشتک، در تاجیکستان، در صدای مردم، در معرفت آموزگار کار کردم رسما. اونه که دیگر می نویسم خیلی به همه معلوم. من خیلی مشهورم. از کجایی که بر اومدم از همه جاش با خرسندی است. تا حاضر ما رفت آمد داریم. من میتونم حاضر با استاد شریف فقط مبلغ است؟ نه مبلغ هم نیست. ما در یک جا زیاد ایستادم فکر میکنم که اونجا دیگه برای من هیچی نمیتونم بدم. هیچی دادن نمیتونم. نمیدونم. با جای زیادتر میخوام و اگر همه خیلی ترامپلین نگاه کنیم وایشید در ما پیدا شد ژانرهای گوناگون. برای که در جوانان فقط من مصاحبه میکردم، در صدای مردم اومدم الکی مقاله نوشتم دیگه. در پرستیژی را نمیگم. همون تاجیکستان پرستیژی است. تاجیکستان پرستیژی است. من در تاجیکستان یک مدت مسئول سایت هم بودم، مسئول یوتیوب هم بودم. بله کارزینا بودم. کارزینا هم پیوسته بود. و خیلی مصاحبه هم داشت. 31 نشر ما گرفتیم. سمت بلاگ‌نویسی که در ما خیلی مدت تو هم چند لایه‌های گوناگون داشت که مثل کارزینا، گل و هولو جلو. هر یک اینها تقریبا از یکدیگر فرق میکنن. برای دیگرگونی‌ها از کجا الهام میگیری و چرا اینا هم در یک کار تا آخر نیستن؟ درست. کارزینا این مال شخصی ما بود. ما وقتی که در جوانان تاجیکستان کار میکردم این چیز پیدا شدگی بود. اون وقت در جوانان تاجیکستان یوتیوب کانال نبود و با فکرم بوده هم نمیتونست. ما گازیتای تاجیکستان مخصوص برای کارزینا رفتم که اونجا کارزینا رو راهاندازی کنیم. شکر راهاندازی شد. 31 نشر رفت. بسیار خوب شد. ما از اونجا از همون کارم اونجا راضیم. مسئله بال یا اینکه جلو باشد این ایده من نیست. ایده اکای سفربک کبیروف است از تشکیلات خوما. وقتی که من برای اونها کپشن ویدیو تیار میکردم اونها پیشنهاد کردن که ما جوانان زیاد داریم که در خارج کشور هستن با همونا صحبت کنیم و ما همین از 32 نشر قطعی اونها بردیم. موقوف شد با عیب من و چی عیبتونی گفته؟ فقط میگی عیب من عیب کدام چیزه؟ یعنی این تنبلی من بود که من دیگه دوام ندادم. اوای باشد جلو که حاضر من بردستم در یوتیوب خودم این من از اکای سفربک اجازت گرفتم. گفتم اکا همین ایده شما است لیکن من بعد دیگر نمیخوام پیش برم. گفتن مایلش و حاضر 1 ساعت پیش من جلو هفتم نشرم دیدم من چند برای چی به صفت کارا اهمیت نمیدی چون بیننده حضور خیلی نازک شده. من در مورد جلو خیلی صفت زوم ایواز کردن ممکن نیست دیگر. صفت کامera علاوگی ما میبینید این تلفن خودم است، تلفن ردمی 11 اون همون کمی گیرم. در سمت ژورنالیستیکا هر کس با روش از درد خود و مردم میگفت و میگوید. چرا این کسب و این دردها آخر ندارد؟ برای که دردها آخر ندارن. ما حاضر ما نمیدونم در چند تا خانه گفتم وقتی صاحب خانه شد حتما با ماشین میشود. وقتی ماشین شد حتما میخواد که برای این ماشین یک گراژ دیگه در کار و وقتی گراژ شد برای پسینی در خود یک خودخانه دیگه در کار گفتم میریم. یعنی خواسته های ما نه باید تماشا ممکن کنم. خواسته های ما تمام نمیشوند و خواسته هامون ما یک خیلی قبول میکنیم که برای ما گویا که درد است. یکی صدا مستم برای باید بهتر
калонка навиштан ро аз газетаи Тароҷ оғоз кардем. Агар Аҳо. ба ман аҳамият додам Ойса. ва ба ман аҳамият додам ки ҳар нафаре ки дар парвардаи Тароҷ аст, кора аз ҳамин чиз шурӯъ мекунад. То куҷо худро дар сатҳи калонканависӣ медиди он замон ва чун хеле устодо ин кори устодо буд ба қавл. این درست است. این درست است. ما 2013 بود. صنف 10 بودم. پیش استاد خورشید عطاالله اومدم. اونجا یک دو درس ما گذاشتیم و بعدا به همین تمام شد. ما از قفای مکتب شدم. سال 2016 ما یکم کورس بودیم و حالا درس‌های استاد خورشید عطاالله آغاز نشده. монологҳои устод Фазлиддин Асадзодаро ман мехондам дар китобхона ва ҳамон вақт ман монологнависӣ сар кардам. Аввал калонка не, аввал монолог навиштагиам. ман дар пайравӣ ба устод Асадзода монологнависӣ сар кардам. ама дар киҷои ба фикрам гуфтагиам бо мо навиштем калонка ман намедонам чӣ хел пайдо шид. яке ҷаноби Тоҳирӣ набошад калонка мешавад хисмат шамона. масъалае ки ман худам чӣ қадар мебинам чӣ хел медидӣ ки ин кори устодо буд. ина устод ҷовид муқим ба ман гуфта буданд. як мақолаи илмиам доштанд, номаш сутуннависӣ. дар онҷа гуфтанд ки ҳамин яъне дар онҷа қайд кардагиам ки калонка бояд одамои машҳур бинависанд, барое ки суханшон таъсир дорад. ман намедонам барои чӣ менависам. сухани ман умуман таъсир надорад, я ман медонам. лекин ман гуфтам ки ҳамон беморӣ аст. вақте ки менависимаш мебинем ки калонка шудааст. дигар чӣ корш кунам? ҳамон дастҳо мебаранд. ман акай Фарҳадам гуфтам ки акаҷон ина ранги дар подвали газета бутен намедонам мумкин натиям. барои ҳам хат. яъне ман намедонам худаш мебарад ҳамон хел. ман даъвоам надорам. ҳам расон чӣ хеле ки худат гуфтӣ, ҳам расонаи давлатӣ кор кардӣ, ҳам хусусӣ. байни ино чӣ фарқ аст ва аз ино чӣ ёд гирифтӣ? аз инҳо бисёр чизҳо омӯхтам, лекин фарқ ман надидам. барои чӣ? барое ки ман ки ҷое рафтам ба як чиз рафтам. хел нарафтам масалан гуфта бошам ки мара кор бигиред. ман ки ҷое ки рафтам як чиз буд. масалан ҷавонони Тоҷикистон ман якта рубрика доштам пайраҳаи умед. дар онҷа бо нафарҳое суҳбат мекардем ки дар бораи касбашон бегӯянд ва ӯ барои хонандагони синфи 10-11 буд. яъне бо як коргардон дар бораи коргардониш тамом. лоиҳаро қабул кардан рубрикара мо пеш бурдем. хай Тоҷикистон ман гуфтам ба чӣ рафтем? ба Карзина. Садои мардум ҳамаш ҳамин хел. фарқият ман надидам, барое ки ки ҷое мерафтам ҳамон кори худам мекардам. агар ин ки масалан маро маҷбур карда бошам ки дар Тоҷикистон ки фалон чиз бинавис ё дар Садои мардум, ин хеле ягон вақт набуд. барое ки масалан ҳозир моҳи май дем. аллакай мавзӯи ма барои моҳи июн тайёр буданд ва ман дар моҳи май ягон вақт барои моҳи май наменависам. ман дар моҳи май барои моҳи июн менависам. дар июн барои июн. бале ҳамоно таҳризиш деган мавзӯъ мусоҳиб ки фарқ надорад. бурда дар масалан Садои мардум шӯъбаҳо қаҷидо аст, дар болои столи вай мемонем. мудири шӯъба ва кадом мавзӯе ки хуб аст галочка мемонад, ман қафои ҳам мешам. яъне барои ман фарқият надорад. ҳамаш газета. агар аҳамият дода боше ҳамон вақт ҳамин журналистикаи моро барои хусусиву давлатӣ ҷудо мекунад. ин ҷудокунӣ пас барои чӣ агар фарқ надошта бошад? мумкин ва ё фарқ дида бошад. яъне ки ҷудо мекунад. ман ба наздикӣ мусоҳиба доштам бо Хуршед Ховарӣ, акай Хуршед. ман гуфтам ки ман гила дорам. шумо чӣ гила дорем? гуфт ки гилаи ман аз ҳамин аст, аз баъзан нафарҳо ҳамин аст ки қисман накунанд журналистикаро. яъне акай Хуршед дар расонаи давлатӣ кор мекунад. он ҳис кардааст ки ами баъзиҳо ҳамина қисман мекунанд, хусусиё зур, давлатиё безед. лекин ман ҳамина ҳис накардам. барое ки барои ман ҳамаш як аст. барои ман ҳамаш ном додан, неву ном додан. дар мавриди озодии баёни он расонаҳо чӣ? яъне нашру инъикосу ин чизо. яъне фарқи озодии баён дар давлатӣ ва хусусӣ. барои ман чизе ки ман дар Фараж менависам, вай дар Садои мардум чоп мешавад. чизе ки дар Садои мардум навишам, дар Фараж чоп мешавад. ман ҳамон гапи пешинам да. ман ҳис накардам ки масалан дар Садои мардум ман тангам ё ки дар маърифати омӯзгор. ман дар маърифати омӯзгор кор кардам як муддат.
یعنی ندیدم همون هنگیر را ندیدم. مثلا یک چیزی که در صدای مردم جا نشد فرج حتما باید چوب میده که در فرج اگر همون نتونستم دیر کردم یک نیکی برای فرج بود حتما صدای مردم میرود. همین از ژورنالیستیکا و کار و پایکار بسیار گفتیم. از اویله قصه میکنی؟ من صاحبی اویله شکر یک بچه دارم نامش سینا. من با امضای سینا بعضا می نوشتم. همین دشمن میدهیم. اون قصه های رومانتیکی که مینویسی تا کجا به زندگی خود داخل دارد؟ تا کجا بدیهیت هست اینجا؟ اونجا گویم دروغان خطا می شود لیکن با من دخل ندارد. من یا یک نقل شنیدم یا همون یک حادثه را گرفتم کمتر آب رنگش دادم. یعنی هستن همون چیزها لیکن با من اجتماعیش هست بعضا با خودم را دارن لیکن اون عشقیایی که رفت و فلانی خیلی کردو فکر نیم وای من نیست در مورد اولیاداری هم همین بحثی سینوسالی که اولیادار شدن در مال همین چند سال است و قول دوغ است که همه دعوا میکنن که باید در 30 سالگی باشه یا 25. یعنی هر کس سینوسال خودش هم میگه تو جوان اولیادار شدی تو چی نظر داری؟ اکنون 24 جوان است. خب ما تا 30 چند سالگی اگر عمومی دولتی بگیریم به حساب جوان‌ها داخل میشه. مقصد این خیلی است. من در روز زادروزم اولیادار شدم در 24 سالگی. فکر میکنم وقتش بود برای که شکر ما به نزدیکی 3 سال میشود با ماه اوگوست ما یگان بار حالا تو نگفتیم. یعنی یکدیگر ما تو نگفتیم تمام. دیگه او طرف چه خیلی بفهمیم چی گپ است. بس دوست داشته گرفته؟ البته نه در مورد اونه که پدر و مادرشان انتخاب میکنن چی؟ اینم واریانت خوب است وقتی که خودشون دوست باشن نتونن باید پدر و مادر انتخاب کنن. لیکن یعنی وقت باید اکنون بقفنده چیز باید نروند. ولی همون سوال که اکثر صحبت کدام مطالب هایی که خب در صحبت با همسرت هست صرف از زندگی واقعی خودت هست؟ کدام موضوع هست؟ ما یک تا ایپاتیکا داشتیم اگر ایپاتیکا همون اساسی وای ما است دیالوگی ما ایپاتیکا بود نامش باز کدام بود ایپاتیکا بود یک تا باران دارم یک خوبشوی ما دریدگی بودن تاهاشون هر سحری میشکن بعدا ما کار میریم. یک بیگه آمدم که گفتی آیا شکری خدا وشده امروز باران بارید چنگ نگرفتن که سحری من نشکن به همین معنی. یعنی باران باریدن برای وی خوب بود که یعنی یک کار کم شد لیکن برای من بعد بود که من از سر تو بگه بجورا بیتر بودم در جای کار. یعنی این هم دیالوگی اساسی ماست. از پدر و مادر و زادگاه من در دوشنبه تولد شدم. صرف دوشنبگی ام. پدر و مادر پدر مهندسند مادرم خانشین حاضر همراه در پایتخت. از پدر و مادر کی جدا شدی؟ ما یکم وقت جدا نبودیم. یعنی باز پدر و مادر اجاره می‌نشینن. باز ما یک جاییم. زندگی آنهایی که هر دو در یک اختصاصن چیزی نمی‌گذرد. زور محرر میشود. یکی محرر میشود یکی ژورنالیست. محرر خواننده و محرر اولی نما هوز همسر می‌کنه. بعضن چیزایی که یکی زیاده روی شود مخصوصا در وقتی که در گازیت من کار می‌کردم میشید یکم سانسوری من میشود فقط میزنیم یعنی محرر میکنم. تا کجا محرر خوب است؟ بسیار خوب است. همون چیزایی که میخونید اگر اون خطا باشد مراجعت مدن نکنید. گناهی من نیست.
аз ҷавонҳои журналисти нӯ чӣ умеддоред? умедои калон. Ман як муддат дар факултети журналистика вақте дигим курси магистратура мехондам, дар дарсҳои баъзе устодон медаромадам, мешиштам. ё ин ки агар наебуданд ягон соат қатъи бачаҳо суҳбат мекардем. Он вақт ман дар газета расман кор мекардам, бисёр ба қавли худам тоқа машҳур будам. ва як гап ман фақат мегуфтам ки мо нашидем шумо шавед, яъне мо натонистем аз шумо пиёзи дар якум курсу дуюм курс ҳастед, шумо мешавед, шумо шавед. Ман намедонам чӣ мешавам. Ту мери ҷа барои чанд омӯзгориам карда бисуда? Не, ман омӯзгорӣ накардам. Фақат дар ман ҳамин зина магистратура ҳамин хел аст ки дар дарсҳои муаллимо медара иштирок мекунӣ ва дар ҳамин раванд ман будам қатъи бачаҳо. Устод барои ҳамон гуфтанд ки омӯзгори кард. Ман таксист, омӯзгор, оливбо ягон чиз меброяда бро ман намегирам. Кайҳонамак шавед. Ҳафизулло, ҳоло агар ҳамон мушкилиро надошта бошад, сифати кору зиндагӣ беҳтар мешавад. Кадом мушкилӣ? фикр мекунам бояд мушкилиҳо бошанд. ман ҳозир хонаву мошину, намедонам, гаражу ходобхонаву ягон чиз дига, чизе ки дошта хоҳам ҳамонро дошта бошам, ман мумкин дига хеле ба пои рост набинед раҳ гардам. ман ҳамон тамбалаку дараҷаи олӣ шудаем, ман хона даем. Бароям ка мушкилиҳо бояд бошанд. Чиз кам-кам пиёда гардид? мушкилиҳо бояд бошанд, ягон проблема нест. Дар кадом ҳолат фикри хиёнат дар мард ва зан пайдо мешавад? ман намедонам дар кадом ҳолат, барое ки шукр ҳамин чизи бад мо дорем. мумкин аз якшон розӣ набошанд. хубиҳою бадиҳои барвақт оиладоршавӣ. хубиҳош ҳамин аст ки ҳоло ман 27 сола нашидам, оли моҳи август мешавам, бачаам 1 солаву 5 моҳ аст. рӯзи ҳафтум мо якҷоя мегардем. бадӣ надорад. ҳарчанд кори хубе, ҳарчанд тезтар кунем, ба фикрам хубтар аст. агар ман метавонистам, имкон медоштам, мумкин 20 солагида мегирифтам. яъне аз имкон вобаста. имкон ва одам пайдо шидан. яъне имкон ҳаст, не ки одам набошад, чӣ мешавад? кия мегирад? яъне ҳамон вақт пайдо шуд, ҳамон вақт имкон шуд. ҳоло ҳам ҳисободиҳо ҳаст? ҳамон ваёра дар назар доред шумо? ҳамон ҳиқояҳои не, ҳисобот нест дига. ҳисобот наметавонем мо чикарда. яъне вай ҳисобот, якта бартер буд, якта ҳамсоя ду қисм буд. инҳо ман меёрам дар фараш ба фикрам чоп карда гирам, бежанран инҳо. ин жанр надоранд. муқоисаи ду нафар аст. масалан ҳамсояҳо ман ҳамсояҳо ду дорам. як ҳамсоям бой аст, як ҳамсоям камбағал, лекин бачаҳои ҳарди ҳамсоям ҳозир дар Аврупоанд. охираш ҳам ки мешавад, якеш дар ширкати ҳавопаймоӣ орзуш амалӣ кард кор мекунад, яке дигаш зери ранги мо борон клубник мечинад. ҳамин хел ҷамъбаст мешавад. ино ҳами як ба фикрам 6-7 навиштаги ман ино ваям. чӣ ном дорад? муқоисаи ду нафар жанр надоранд инҳо. дар баробари инҳо чӣ буд бо? тасаллӣ буд. аввалин гонорар ва охироне ки ҳамин як чанд рӯз пеш гирифтӣ, чӣ дигар гуни ҳаст? зиёд шудааст камтар. лекин мутаассифона аз баъзеҳо зиёд намешавад. ман якта эътироз навиштам, олиян дар телеграм ҳаст. ин хел буд. 10 сол пеш ман барои газета мақола рой мекардам ва охири моҳ барои ман 20 сомонӣ равон мекардам. ман 20 сомонӣ ҳар охири моҳ ба 20 сомонӣ ҳар охири моҳ 10 ходо гирифта ба ҳамкурсонам зиёфат медодам, яъне 2 сомонӣ ходо. ҳозирам рой мекунам мақола, охири моҳ ман 20 сомонӣ рой мекунанд ва ин 2 ходо мешавад, ходо 10 сомона. савол ба ҳамун нашрия, пули 8 ходо ки ман канӣ. ва дар ҳақиқат ҳамин хел шудаст. ҳоло худро бо чӣ тасаллӣ медиҳӣ? дар кадом маврид? умуман? оли ман ҷавонам.
фалон чи надори ё фалон чи нашид олиҷа оно мекунем ки метарсам меша ки дер нашавад барои кадом кор фикр мекунӣ ки дер кардем ягон вақт мумкин дер нашавад ҳамин хел фикр дорам ҳозираш да ек бо намедонам барое ки одамое ҳастанд ки аз 70 мегзаранд президент мешаванд чаро мо айҳози ноумедшем ҳамаш дар пеш шудем дар саҳифаи фейсбукият касе туро бозордӯз табрик накардааст ё худат пок мекунӣ бояд бошад шояд дар чашми шумо намудашад бояд бошад як бор августа дидам ба фикрам бояд ман тақрибан ба ҳама самтҳои мултимедиаро санҷидӣ ин ҳама талашҳо барои чӣ ин хел аст бармегардем журналистикаи факултати журналистика ман яке аз ҳамин насли худам яке аз хушбахттаринҳо ҳастам ки устодои бисёр хуб барои ман дарс доданд ва ҳамунҳо талқин мекарданд ки журналист фақат навиштан қатъи намешавад яъне бояд бисозад бояд ҳаматарафа бошад яъне дига ба ён кас эҳтиёҷ надошта бошад ҳозир шукр намедонам масалан ман дар факултет вақте ки мехондам фақат навишта метонистам вақте ки биромадам гапҳои онҳо қатъи омаданд ман саҳифабандие омӯхтам кам беш навор мебардорам монтаж адоба қатъи вегас мефаҳмам умуман мешавад гуфт ки агар ман дагӯям ки як гузориш тайёр кардам видеоӣ бошад ман худам мерам мекунам меёрам агар навиштор бошад ва он дар газет бояд чоп кардан бошад ман худам менависам ва саҳифабандиш мекунам умуман ҳамин хел да яъне гапи устодо кӯтоҳ гапи устодо баъд сергапиш леса бақали имрӯз рӯзи озодӣ баён аст дуруст ҳафизулло тоҳирӣ кисту аз ин дунё чӣ мехоҳад ҳафизулло тоҳирӣ як одами бисёр оддӣ аст автобус қатъи мегардад аедам оддитар дига намешавад аз дунё ман намедонам чӣ хостам мумкин бошад ҳамин оромӣ бошад ку шуд дига ҳама шавад ман имрӯз як нафар қатъи вохӯрдам дар пеши мусорка буд ман ҳатман бояд ягон чи бинависам калонсол буд мумкин аз 60 боло вай ҷамъ кардиставад ноное ки дар мусорка буданд ман вақт фикр кардам ки ин нафарое ки мусорка мекобанд ку боможам уно ки вай набудааст маро нигоҳ кард гуфт ин хеле нигоҳ накун дар солҳои нооромӣ ман дар очиради хлеб нон наёфтам рафтем ки кӯдакон гиштагия хела уже яъне гирияшон лабрез шидага барои ман ҳамун рӯзоро бояд оварда ҳамин нонҳоро ҷамъ кардистам ман намедонам вай нонҳоро чӣ кор мекунад не ки ҳамин хел буд барои ҳамин оромӣ бошад ки вай пулам дошт дар солҳои нооромӣ наёфт барои кӯдакои гишнаш ном барад шукр ки ҳозир ҳамин чиз нест ва мо бисёр хуб зиндагӣ дорем дар бораи ҳамон мавзӯъ тайёр шуде ки ман мепурсам аммо инҷа напурсидам кадом мавзӯъ агар сахтон нарасад ин якум интервюм аст ман намедонам чӣ мебарояд ҳозир вақте ки шумо ҳамон линка партохтед ман дидам ки ду кас гап мезанад дар нақши ман як кас дига истодагиаст яъне ман аслан аз савол метавонам дар нақши ман як кас дига аст ва ман дидам ки ҳамон таймкодое ки мондагед бисёр кори хуб кардагед ҳамҷа дидам ки тахминан мавзӯъ дар бораи чи аст яъне интервюе тамом яъне ягон бозӣ мебуд ягон чи мебуд ба фикра ман намеомадам барои ки хеле азартни одам нестам дар корзина ҳамин корро намекардӣ дар корзина чӣ буд савол ҷамъкунӣ буд ҳамин як намуди бозӣ фақат журналистона мақсад ки ман надонистам чӣ тайёр шавам агар шумо саволаро ман роӣ мекардед ман ягон чи тайёр мекардам хеле суҳбатмон бо хубтар меомад журналисте ки худро эҳтиром мекунад савол роӣ мекунад пешакӣ ман ба чанд каса роӣ кардагам рости гап барое ки нафаҳмиданд ки ман чӣ мехоҳам нафаҳмиданд ки мавзӯъмон чи аст ва аслан баъзан мавзӯе мешавад ки як мавзӯъ аст уна бояд тайёр шуда бипурсиед ва роӣ мекунед як проблема нест вақте ки ман миёни худам ягон вай набуд контакти дигар ки
мо бояд чӣ бигем, кадом мавзӯъ аст, ман надонистам чӣ тайёр шудам. Ман як чӣ тайёр шудам, ному насаби ман Ҳафизулло Тоҳирӣ. дар бораи ман чӣ хондиву дидӣ? Ман инстаграма дидам ки подписчики ман 6 миллион подписчик дорам дар инстаграм. Ҳамаро дидам ва дидам ки баъзан порчаҳои ҳамин барномаҳо ҳастанд. Хай ҳам хелодам дар. ҳарфи охир барои ояндаи миллат. Ман намегӯям касбҳоро иваз кунем, барои ки шояд хато шавад. Лекин ман иваз кардам, бисёр хуб кардам. чӣ кор кунем? Бояд зиёдтар бомӯзем, зиёдтар имкониятҳое ки дорем ҳамонро истифода барем ва ташаккур. саломат бошед. Ташаккур ки будед. Хуб, умедворам ки дар ин рӯзи боронӣ ва рӯзи озодӣ баён намедонам ин борон ба кадом мақсад аст, вале агар бадеият диҳем, аламҳои мо журналистҳоро шояд инҷа меорад, вале ба ҳар ҳол як суҳбати журналистон шумо бояд бибинем ки мо ҳам як дунё ҳарфҳои мегуфтанӣ дорем. ва фақат касе намерасад ки онҳоро гӯш кунад ва ба баъзе чизҳои мо расидагӣ кунад, ки мо дастмон намерасад мутаассифона. Ба умеди ҳамун рӯзо худо нигаҳбонтон, навораи дигара интизор шавед. Дуруст. Тамом ака. саломат бошед. Саломат бошед. Ман намедонам ин суҳбати фач хел мешавад, хай усшахтон медонед.